ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз чоршанбе 27 сентябр дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ бар шумо маълумот медиҳем. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1176 сомонӣ. дӯстони азиз, аз шумо илтимос, дар зери видео лайк монед ва ба канали мо тугмачаи подписатсияро зер кунед. раҳмат барои дастгирии шумо. худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомонӣ. умедворем ки рубли русӣ ба зудӣ боло мешавад иншоалло. бо хоҳиш як бародаре ки аз мо бисёр хоҳиш карда буданд дар бораи лира, яъне ки пули туркӣ маълумот деҳ. 100 лира баробар ба 40 сомону 37 дирами тоҷикиро ташкил мекунад. дӯстони азиз, ва ҳамарӯза дар бораи қурби асъор маълумот медиҳад. аз шумо хоҳиш дар зери видео лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед.